вазорати тандурустӣ эълон кард, ки эҳтимол навъи делтаи коронавирус дар тоҷикистон вуҷуд дорад. бори аввал аст, ки мақомоти тоҷик будани ин навъи бемории ҳамагиро эътироф мекунанд. мо намунаҳои мусбатро бо тартиби муқарраршуда ба озмоишгоҳи махсуси референсӣ ба Лондон фиристодаем ва ҷавобро интизорем. вале бар асоси нишонаҳои клиникие, ки дар беморон ошкор мешавад, дар асоси бурузи беморӣ ва суръати паҳншавии вирус мо метавонем тахмин занем, ки ин навъи вирус дар Тоҷикистон ҳаст. бар изофа ин навъи вирус дар кишварҳои ҳамсоя чарх мезанад ва ба ҷомеа хатари бештар дорад. муовини вазири тандурустӣ афзуд, айни замон ягон норасоӣ дар табобат надорем ва барои муқобила бо ин навъи вирус ҳам омода ҳастем. муҳсинзода дар идомаи нишасти матбуотӣ гуфт, таҳлили вазорати тандурустӣ баёнгари он аст, ки аз 5 нафар як кас ба шакли вазнин бемор мешавад. 43% нафарҳо дар хона сират ёфтанд. 43%. 12% дар корхонаҳо. 11% дар маракаҳо. муовини вазири тандурустӣ манбаъҳои дигари густариши вируси COVID-19-ро бозору нақлиёти ҷамъиятӣ ном бурд. аммо таъкид кард, ки ҳоло зарурати ҷорӣ кардани карантини сартосарӣ пеш наомада аст. карантин зарурат нест. мо то ҳоло нишондиҳанда то он сатҳи критикии мо гӯем, ки барои тамоми ҷомеа бар карантин фаро гирифта шавад, ин хел нест. дар ҳоли ҳозир шумораи гирифторон ба COVID-19 дар саросари ҷаҳон, аз ҷумла Тоҷикистон, рӯ ба афзоиш аст. яке аз сабабҳои афзоиши гирифторонро Созмони ҷаҳонии тандурустӣ дар навъи делтаи коронавирус мебинад. тибқи иттилои расмӣ то рӯзи 25 июл дар Тоҷикистон 14592 нафар ба COVID-19 гирифтор шуда, 117 нафар ҷони худро аз даст додаанд. аммо баъзе аз сокинону мутахассисон теъдоди воқеии беморону ҷонбохтагонро беш аз омори расмӣ медонанд.